ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Занҳои азиз, ман барои шумо кор дар ширкати Атомия тавсия медиҳам. пешниҳодто мекунам беҳад кори нағзай, кори осонае ки дар хона нишаста кор мекунен. Аҳами ҷиҳаташ осона, ягон ҷо буромада физически кори вазбӣ надора. шумо намед хонада мешинен, тариқи интернет, ватсап кортуна пеш мебарен. беҳад наставники нағзай барои шумо тавсия медиҳам. ёсуманҷон да номерош да нависен дар рӯи экранай. кора бо тариқи осонӣ барои шумо мефаҳмона, ёд мегирен, регистратсия мекунен, кора пеш мебарен. дар куҷое ки кор накунен, як моҳ меҳнат мекунен, баъд маош метиҳам бо азобай кори берун. вақти дар иҷа кор мекунен, кадом вақте ки вақти худтона муайян карда кор мекунен ва меҳнати бисёр надора. ҳамақае ки шумо як моҳ кор карда 4 маротиба ойлинг мегирен. духтаро 6 моҳда 1 маротиба харид мекунен, маҷбурӣ нестае ки тез харид кунен. ҳамаи ҷода меҳнат талаб мекуна. як бора ҳеҷ ки миллионер шуда соҳиби ҳамаи чӣ намешава. ҳамаи корда заҳмат мекашем, пул ки лозим боша, шумо меҳнати худтона дариқ надошта соҳиби ҳамаи чӣ мешавен. номерош да нависен, ёсуманҷон хоҳаракам мисли шумо анам хел меҳнат кардаги кор кардестай, чанд моҳ шуда соҳиби маоши худ ҳастай, мехоҳад ки шумо дар группаи худаш даъват куна, кор кунен бо ҳамроҳаш. беҳад корш нағзай, ҳамроҳи духтарои ҳамаш занҳояй. номерош да нависен, ватсап доран, регистратсия шавен, кор кунен духтаро. ин кор барои занако беҳад ҳозир осон шудагия. пеш хали коро набуд, пеш интернет набуд, қим буд. ҳозир ҳамаш ҳастай осонай. 2 нафар мебиёрен, шумо тамом саломат бошед духтаро. ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. занҳои азиз, ҳама каса созен, хубен? подписчикои нав, ҳама каса хуш омаден ба канали ман. имрӯз мо сафар дорем ба ноҳияи Темурмалик, вилояти Хатлон. туй рафтестем, советский мегуфтанша. ҳозир Темурмалик навистагия даромадгоҳаш. барои шумо хостам ки камтар навор кунам, тамошо кунен. кадоме ки ами тарафояи раҳо аз Норак то Советския кам сиёмка кардагиям. барои шумо раҳора бинем, беҳад раҳош хушрӯ шудагия, ободӣ, баъд ами ҳавои тозаҳай, дар кӯҳпушта беҳад ҳаво хушрӯай. раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгиритон, барои комментариҳои беҳад нақсдон. ҳозир ҷавоб надодам. айдинара ки набудам, рости гап айдаводави тайёриҳои мактабай ҳолиям. либосашуна хайчхилай бу мехари буруко дарозай калта мекунӣ, переделка кунӣ барои ҳамин тайёри мактаб. ҳоли вақт наёфтам ки комментариҳода ҳамашда ҷавоб диҳам. бекоршам ҳамада ҷавоб медиҳам, барое ки якум рӯзай дар мактаби Тоҷикистон мехонанд. пагаму мактаб меравем 1 сентябрай. ҳамин ҳисоб ман вақт наёфтам ки подписчикомда ҷавоб диҳам. кадомида ки видеои ман маҳқулай, лайка бумонен. лайко беҳад кам, дастгириҳо суст. хела видео напартофтам, подписчиком фаромӯшум кардиянд. дастгириҳо камтар сустай. ман барои шумо меҳнатора мекунам. барои шумо қанавор мекунам ки шумо баҳру бол бигирен, аз дигар ватанам тамошо кунен, аз ғарибиҳо ба видеоҳои ватана. ҳама меҳнатҳо барои шумоа. чӣ пухтупаза, чӣ ягон катбонугӣ, ҳамаш барои шумоа духтаро. лайка фаромӯш накунен, поделитсия кунен видеои мара. намехе духтаро мо омадем, ҳаво гарми хушрӯ буд, баъд пагашда борон борида буд. баъди омадани мо як рӯз истодему омадем. иҷа раҳи анами советския беҳад раҳоша хушрӯ кардан. раҳош кам безеб буд. як бор дигар рафта будам, ҳозир раҳоша хушрӯ кардиянд. мо туй рафтестем, некем туя рости гап сиёмкаам накардам. инамихе камакия ҳар ҷо ман навор кардагиям. раҳмати калон подписчикои азизи ман, барои дастгиритон, барои табрикотон, духтараки мара табрик карден. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша, дар куҷое набошен. дӯстони азизи ман барои шумо тарзи тайёр намудани томати
домашнира нишон медиҳам чӣ хел ки ман тайёр мекунам томат, иҷода болгарии сирхай ва помидор қатӣ тарзи тайёркуниша нишон медиҳам. Болгариш бояд бисёр боша. Ман ака майдаш кардам хеле кам тофтестай. Иҷода болгариш бисёра, болгари ҳами сирх боша. Баъд вақте ки болгари бисёр боша, помидораш як баробар кам бо. Ина мисол 10 кило болгарида 5 кило помидор мерава. Баъд як пиёла равған меандозам ман. Хеле намакша хеле шӯрак бояд биёя. Ози манам хел гузарондестам. Ҳамаша мегузаронам. Гирон мекунам, газда мемонам. Вақти ҷӯшиданда як пиёла равған меандозам. Баъд намак. Бояд таъмаш хеле шӯрак биёя. Томат ҳам хеле нағзай, ҳам вақте ки дар авқот ҳам медозӣ беҳад бамаза мекуна. Томати хонагӣ бо дигара инҷода ман ина намакша андохтам вақти ҷӯшидестай ва равғаншам ҳамроҳ кардам. Хай ман намедонам дигаро чӣ хел тайёр мекунанд. Ман ҳам хел тайёр мекунам томата. Хостам ки барои шуморам нишон диҳам. И деги 12 литрай. Хеле ҷӯшондам, ғавзтаракш кардам. Ина ҳозир бинед тинуктарай. камтар айбу ғавзтар шуд, маҳкамаш кардам. 8 банкаи 1 литра шуд. иҷода маҳкам дорам духтаро. Ина якта пур када мемонам, ба аяк лав маҳкам мекунам. И хеле якта будозу маҳкам кунам, ай хеле намекунам. Ҳамаша мегирам, ба аяк лав маҳкам кардан мегирам. Хеле чапана када мемонамша. Меиста 2 рӯз меиста, баъд мегирам рост мемонам. Хеле чиз маҳкам кардам. Салат кардам, салат шакаробӣ кардам, зверабой кардам. Вақте ки зодрӯзи духтарам буд, кор бисёр буд, навор када натонистам, ҳамун шаву рӯз буд. Лекин беҳад ҳами салатон ба маза мебиёя. Зверабойра. Ана иҷа духтаро ман салёнӣ кардам. Салёнира да салёниро барои учамай. Ярзу рафтам, ҳамаша маҳкам кардам, омадам. Нами хел бодринга, ман дарунашда лавровый лист медозам, укроп меандозам, мурчи намихе кулулаҳак, баъд ягон донаи помидору ҳами бодринг. Обша 2 бор алиш мекунам, як бор алиш мекунам, дигин борда маҳкам мекунам. Ҳамагӣ 2 бор мешава. 3 бор намекунам. Ина бинед иш кришкаи ваяй. Хали заводскоёи ки мехарем ку бозор даста, янам хали маҳкам кардагим ба даст. Иёш ҳамаш ба закривалка маҳкам кардагим. Дар 1 литра ма 2 қошиқ намак меандозам, 2 қошиқ уксус, 1 қошиқ шакар. Якум маротиба оба андохтем, 20 дақиқа меиста, обша ки партофтем, ба мурчи сиёҳша андозен, кулулараву маҳкам кунен. Тамом ҳамаи чизоша баъд меандозен, уксус шакарша дигим обда меандозена, маҳкам мекунен. Духтаро харидое ки ман барои кӯдакҳои мактабда кардам. И бурука нав овардам, почаша таҳ кардам. Я бурдам дар тел хидм кардам. Тисмаш мондам. Миёншам камта таън кардам. Яй бачамай костюм бурукшай, бурукшай озин костюмуш да шифонер кашолай қати киртаи сафед, рубашкаш ҳамаш. Акай духтаракора нишон диҳам гуфтам. И духтари калонимда сумка гирифтам. Сумкаи 3 в 1. Сетага чӣ дора? Иш боини хали кашилокча, бо дурнашда барои карта, бо я намуди дига. Ина духтаро ини хали доштай 3 в 1. Инам хали гирифтамша. И сумка 100 сомон. 100 сомонаш гирифтам. 120 меган, 100 метан. Хай хушракай. И кожаш хали ба қувватаки хушруай. Бо дора я сумкаи дига бо ай Қазоқистон гирифта будамаш вай калонай бо хали форича майдатар. Ба ҷаята рубашкаш гирифтам. Бо я рубашкаи дига наваки хушру дора. Ва я бор 2 бор пушидагие навай ваям. И рубашкара ина. Хушракайра. Нежнякай простой ки хали бисёр вай надора. Оснакош камта кружева дора. Пешакаш инам оддия у дигариш ки як 2 бор пушидагие вай ҳамҷош ҳамаш кружевая пешаш.
фасона хай фори худаш да махбул шава главни. Баъд и чизои Зайнаб овардам бардофта. Ина и кофточкаи Зайнаб меш. Кружева қатъи ҷоҳош, остинош, дутташ гирифтам Зайнаб да боятай дигаш. Остинош просто обычный хе. Пешакшам якташа хе бисёр кружевадор гирифтам, якташа хеле скромный. Баъд и сарафани Зайнабай хеле хеле таҳпушакош майкачоҳо. Инам сарафани обычный тёмно-синий. Яй Зайнабай гуткишам нишон дадистай. Ози мепуша Зайнаба нишон метиям. Ина духтаро барои шумо пӯшед. Духтари ма формоша нишон метия. 1 сентябр мерава духтари ма. Хай калготки ҳам гирифтам шай голфиёшай. Ози гармай. Хай Тоҷикистон чихе ҳавош бо гарм кадай. И кофточкаш оли утюкадаги нестай. Ози ҳам хай просто гуфтам я бубинен. Баъд ҳамаи чизоро ози ма як лав бояд утюк кунам, тайёр кунам. Пагоҳ мактабай. Формора 2 рӯз пеш харида будам. Вақт набуд ки маро нишон диям. Ира хандаш гирифта. Хайна духтаро формои духтари ма. Обуфош да прихошкай. Фасон мекна мерава 1 сентябр. Ина духтаро куртаҳои арӯсама барои шумо нишон метиҳам. Ба куртаҳои клиентам ҳастай. Тамошо кунед фасонои навай. Инамҷа ҳамаша барои шумо навор кардам. Бисёр хоҳиши фасонои нав дорем, бисёр мепурсед. Ва ҳар боре ки рафтам бо инаха фасонои нава нишон метиҳам. Барои подписчикҳо тамошои бо фароғат барои шумо таманно дорам. Саломат бошед то наворҳои оянда. Худованд нигаҳбон.